Шартномаи меҳнатӣ бастан ин шарти асосӣ ба ҳисоб меравад. Барои ҳамин чиза ба таърихи электронӣ ба роҳ мондан, масалан, чӣ шумо гуфтед, давраи инноватсия фаро расидааст, намешавад, ки як шароити фароҳам шавад, ки шартномаи меҳнатӣ аз Тоҷикистон баста шавад, яъне шаҳрванд шартномаи меҳнатиш тариқи сайт бандад ва баъдан сафар. Дар самти шартномаҳои меҳнатӣ, хусусан бо Федератсияи Россия, ана ҳамин масъалаи ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва дигар давлатҳо ва ҳадафи мо гуфтем, анамон созишномаи муташаккилона ҳамин чизро тақозо мекунад. Яъне он талаботе, ки ҳар як шаҳрванд як вай буд, талаботи классикие буд, ки ҳамин ҷо мехесту шартнома надорад, бо корфармо ягон гуфтушунид надорад, ҷои кори аниқ надорад, намедонад куҷо равад. Як вай буд, тартиби маъмулӣ буд, ки мана ба ҳамин қадар душвориҳо оварда расонид. Минбаъд Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти аз корфармоёне, ки ба мо имрӯз муроҷиат мекунанд, зиёда аз 80 корфармои Федератсияи Россия ба унвони Вазорати меҳнат муроҷиат кардааст ҷиҳати муташаккилона сафарбар кардани шаҳрвандони Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Вақте ки муташаккилона шуд, ҳатман ниҳодҳои дахлдор я агентӣ бо кортамикунӣ дар хориҷа, хадамоти муҳоҷират шартномаи меҳнатиро мебандад бо корфармое, ки ба мо дархост кардааст. Ҳамаш ҳуқуқҳояш, музди маошаш, тамоми суғуртаи тиббияш, тамоми ҳуқуқҳояш дар ҳамин шартнома дарҷ мешавад. Шумо дуруст гуфтед, шартномаи меҳнатӣ дар ҳамин ҷо баста мешавад. Аллакай муташаккилона ки равон кардем, медонем, ки ҷои кори муайян дорад, корхонаи муайян дорад, корфармои алоҳида ҳаст, музди маош ҳаст, шартномаи меҳнатиаш ҳаст, суғуртаяш ҳаст ва ташхисҳош ҳаст. Дар ин ҷо ягон мушкилот намешавад. Мо ҳам дар самти муташаккилона кор кардан, бо созишнома ба имзо расад муташаккилона, фикр мекунем, ки ҳамааш ба низом медарояд, қонунӣ мешавад, шаҳрвандои мо муташаккилона ба Россия ва дигар давлатҳо сафарбар карда мешавад. Дар ин самт мо аллакай корро оғоз кардем, теъдоди муайяни шаҳрвандона муташаккилона равон кардем. Ин беҳтарин усуле, ки ҳам бехавф, ҳам ҳуқуқӣ, ҳам ҳимоя кардани тамоми шаҳрвандоне, ки аниқ медонанд, ба кадом корхона мераванд ва чӣ хел кор мекунанд. Ин масъала пурра Вазорати меҳнат кор карда. Дар мисоли якум чанд, яъне дар мисоли якум соли ҷорӣ чанд ҳодисаи нохуши истеҳсолӣ ба қайд гирифта шуд ва вазорат барои ин ҳодисаҳо ва таъмини бехатарии меҳнат кадом чораҳоро андешид? Ва суоли дигар, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои саросар давлатомӯзӣ ҷалб намудани шаҳрвандон муфассал дастуру супоришҳо доданд. Онро яке аз омилҳои рақобатпазир намудани қувваи корӣ дар бозори меҳнатии дохил ва хориҷи кишвар арзёбӣ карданд. Лутфан мегуфтед, ки вазорат дар ин самт кадом корҳои хубтарро бош амалӣ кардааст? Аз ҷониби хадамоти назорат ошкор карда мешавад ва ҷиҳати пешгирии онҳо тадбирҳои зарурӣ ҳам андешида мешавад. Ва қайд намудан ба маврид аст, ки ҷиҳатҳои пешгирӣ кардани ҳодисаҳои нохуше, ки дар 6 моҳи соли 2025 ба миён омадаанд, аллакай рақамҳо ҳастанд, ошкор гардидаанд ва парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва дигар масъалаҳо чораандешӣ карда истодаем. Ва пеш аз ҳама ин масъулияти бевоситаи роҳбарони корхонаҳои истеҳсолӣ бояд бошад, ки таъмини бехатарӣ ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кормандонро дар мади аввал гузаранд. Вобаста ба масъалаи мазкур, ки бевосита хадамоти назорат дар соҳаи меҳнат кору фаъолият мекунад. Вобаста ба рух додани ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот дар субъектҳои хоҷагидор, инро гуфтанем, ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ 60 ҳолати рух додани ҳодисаҳои нохуш ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин 34 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, 28 нафар тавонидааст. Дар қиёс ба давраи ҳамин давраи соли гузашта ҷароҳатбардории ҳафт нафар коҳиш карда шудааст ва вале мутаассифона ҳафт нафар, 12 нафар фавт афзоиш ёфтааст. Ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ аслан дар вилояти Хатлон 8 ҳолат, аз ин 5 нафар ҷароҳат, 3 нафар фавт. Дар вилояти Суғд 18 ҳолат, аз ин 11 нафар ҷароҳат, 8 нафар фавт. Дар шаҳри Душанбе 15 ҳолат, аз ин 9 нафар ҷароҳат, 7 нафар фавт. Дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 4 ҳолат, аз ин 1 нафар ҷароҳат, 3 нафар фавт. Ва дар минтақаи Ваҳдат 10 ҳолат, аз ин 5 нафар ҷароҳат ва 5 нафар фавт. Ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ аз ҷониби хадамот ҳама вақт дар доираи ваколатҳои муқаррарнамудаи қонунгузорӣ корҳо анҷом дода мешаванд ва ҳамзамон дар доираи талаботи моддаи 340 Кодекси меҳнат ва қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиби гузаронидани тафтиш ва ба ҳисобгирии ҳодисаҳои нохуш дар истеҳсолот ва бемориҳои касбӣ рақами 462 ки аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, тафтиши ҳодисаҳои нохуш гузаронида мешавад ва дар навбати аввал ҷиҳати пешгирӣ сабаби асосии ба вуҷуд омадани ҳодисаи нохуш муайян карда мешавад ва дар асоси талаботи ҳамин тартиб санади Н1 тартиб дода мешавад, ки дар асоси ҳамин санади Н1 ҳам аввал сабабу омилҳои ба вуҷуд омадани ҳодисаи нохуш муайян карда мешаванд. Ҳамин сабабу омилҳо дар худи субъекти хоҷагидори ҳодисаи нохуш ба вуҷуд бартараф карда мешаванд ва иловатан бар ин ҷиҳати ҳамин масъалаҳо аз ҷониби хадамот дар 268 коллективи меҳнатӣ вохӯриҳо ва корҳои фаҳмонӣ гузаронида шудааст. Вале мутаассифона новобаста аз ин ҳодисаҳои нохуш ба вуҷуд омада истоданд ва хадамот доимо кӯшиш менамояд, ки он талаботе ки дар қонунгузорӣ муқаррар шудааст ба субъекти хоҷагидор мерасонад ва ҳама вақт ҷиҳати пешгирии онҳо кӯшиш ва хоҳад. Касбомӯзӣ низ бисёр корҳо зимни иҷрои барномаи мусоидат ба шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. Дар 6 моҳаи аввали соли 2025 36 294 нафар шаҳрвандон ба касбомӯзӣ ҷалб карда шуданд, фаро гирифта шуданд. Дар маҷмӯъ дар касбомӯзӣ инҷо боз ҳунарҳои мардумӣ аст, ҳамзамон забономӯзӣ аст. Дар ин самт Маркази рушди ҳунарҳои мардумӣ ва малакаҳои муосир кор мекунад, шӯъбаи рушди ҳунармандӣ ҳаст ва 36 294 нафар, ин рақами кам нест, кор карда истодем ва дар самт як қатор боз нақшаҳои дигар ҳам дорем. Баргузор мешавад ва аксари онҳоро, қавле шумо худ медонед, шаҳрвандони Тоҷикистон ташкил медиҳад. Оё намояндаи Тоҷикистон дар ин воқеаҳо иштирок мекунанд ва то куҷо аз ҳуқуқи шаҳрвандони мо омода ҳастанд, ки ҳимоят кунанд ва дар бораи ҷузъиёти ин тафтишот чӣ медонед? Саволи дуюм дар масъалаи ихроҷи депортатсияи муҳоҷирон аз қаламрави Федератсияи Русия аст. Мехостам пурсам, ки дар ҳамин нимсола ё 3 моҳа ҳадди ақал чанд нафарро ташкил медиҳад, кам шуда, зиёд шудааст ва қонунҳои ахир, даҳҳо қонуне, ки дар ин солҳои ахир аз сӯи Думаи давлатии Русия дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ қабул шуданд, то куҷо ба ин раванд таъсир расонданд? Ман умедворам, ки чунин оморро шумо доред, чунки дар асри 21 дақиқ кардани чунин оморҳо хеле осон шудааст. Ва саволи сеюм: моҳҳои ахир дар расонаҳо чандин хабару гузоришҳо аст, ихроҷи муҳоҷирони ҳамсоя кишвари мо Афғонистон дар Тоҷикистон нашр шуд. Чун намояндаи хадамоти муҳоҷират инҷо ҳастанд, ман мехостам пурсам, ки лутфан мегуфтанд, ки дар ин 2 моҳи ахир ё чанд рӯзҳои ахир чанд нафар шаҳрвандои Афғонистон бо кадом сабабҳо аз қаламрави Тоҷикистон ихроҷ шуданд? Ташаккури зиёд. Воқеаҳои Сити Крокус ҳамаи мо шуморо, ҳамин ҳолатҳое ки ба миён омад ва шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо ҷалб карда шуданд барои оғоз кардани парвандаи ҷиноятӣ, ин пеш аз ҳама ҳар яки мо шуморо бетараф гузошта наметавонад. Лекин дар самти баррасӣ, пешбурди парвандаи ҷиноятӣ, бевосита ки ҷиноят дар Федератсияи Россия содир шудааст, бевосита самти мақомотҳои дахлдору ҳифзи ҳуқуқи тафтишотӣ, ҳоло тафтишот тамом шуд, кор дар баррасии суд, муҳокимаи судӣ қарор дорад. Дар ин самт дахолат намудан ба кори тафтишот Ва кори баровардани ҳукми судӣ мову шумо дахолат карда наметавонем, зеро баровардани санади судӣ, ҳукми судӣ ҳар як суд мустақил аст ва ҷиноят дар дигар давлат содир шудааст. Намояндагии мо ҳамеша ин масъалаҳо пайгирӣ мекунад, лекин дар самти иштирок кардан дар мурофиаҳои судиро надорад. Барои чӣ? Намояндагӣ бештар ба масъалаҳои шартномаҳои меҳнатӣ, бо ҷойи кор таъмин намудан, ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои онҳо дар самти шартномаҳо, музди меҳнат, қонунҳои будубоши он давлатро риоя кардан ва он самте ки бо ҷойи кор таъмин намудан ва машваратҳо додан машғул мебошад. Лекин бетараф нестанд. Ҳамаи мову шумо аз рафти баррасии ин ҳозир муҳокимаҳои судӣ бархурдор шуда истодаем. Мо дахолат карда наметавонем ва дар ин масъала тафтишот муайян мекунад ва онҳо ҳукми ниҳоии худашонро мебароранд. Дар самти ихроҷ, яъне депортатсия ва бозпас, ҳама рӯза тариқи фурудгоҳҳо шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз дигар давлатҳо ба ватан бармегарданд. Ҳолати омадурафти онҳо бевосита аз ҷониби мақомотҳои мо пурра, яъне пайгирӣ карда мешавад ва ҳар як нафаре ки баргашт, бо онҳо корҳои ташвиқотию тарғиботӣ ба малакаву касб, бо ҷойи кор таъмин намудан сохторҳои мо дар ин самт кор мекунанд. Ва масъалаи бозпасу ихроҷ дар вақте ки қонуни нав 30 декабри соли 2024 қабул гардид, ҳоло то 30 сентябр муҳлати қонунигардонии будубоши шаҳрвандони хориҷӣ, аз он ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон дар Федератсияи Россия қарор дорад. Фармон баромад дар ин масъала. Умуман ҳамин хел супориши хадамоти муҳоҷирати Федератсияи Россия аст, ки то будубоши худро дар муҳлати муқарраргардида 30 сентябр соли ҷорӣ пурра будубоши онҳо қонунигардонии муҳлат ба итмом мерасад, яъне шаҳрвандонро беасос ихроҷ ё бозпас гардондан мумкин нест. Лекин ҳолатҳои бозпасу ихроҷ ҳастанд. Ин ҳам нисбати киҳо? Нисбати он нафароне ки ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир карданд, баъзе ҳолатҳои қонунҳои будубоши он давлатро вайрон кардаанд ё ин ки ҳуҷҷатҳои худро сари вақт ба хадамоти муҳоҷират насупориданд. Дар ин сурат онҳо бозпас ё ихроҷ мешаванд. Дар ин масъала боз мо бо хаттӣ ба шумо пешниҳод мекунем. Корбарӣ рафта истодааст. Омора мо гуфтем, ки оморҳо ҳар хел чел мегӯянд. Нафарое ҳастанд, ки бармегарданд, онҳо барои ватан бармегарданд ё ин ки аёдат рафтан бармегарданд. Ҳар як нафаре ки аз он ҷо баргашт, вай бозпасу ихроҷ мешавад аз сарҳадоти Федератсияи Россия. Дар ин самт мо гуфтем, ки корбарӣ карда истодаем. Дар самти омор як системаи муайяни оморӣ мекунем, чунки соли ҳамон иқтисоди рақамию инноватсия ҳаст. Ҷудо мекунем нафароне ки ҳам рафтан, омадан ва оморҳо ки ҳархела аст, мо ба шумо муайян мекунем. Лекин теъдоди нафароне ки ихроҷу бозпас шудагӣ ҳастанд, кам ҳастанд, муҳлати 30 сентябрро нигоҳ карда истодагӣ ҳастанд. Дар самти Афғонистон ҳолатҳое ки аксарият ҳозир баромада рафта истодаанду ихроҷ шуда истодаанд, ин бевосита самти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, яъне самти Вазорати корҳои дохилӣ, самти амниятии кишвар аст. Онҳо дар ин самт кор карда истодаанд, гурӯҳи корӣ ҳаст ва фикр мекунем, ки аз натиҷаи ин корҳо боз онҳо гузориш медиҳанд. Дар ин самт мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ метавонанд маълумоти муфассал ба шумо диҳанд. Ташаккур. Ки даъвати моро қабул кардед ва ҳам ҳатман чандтои саволҳои дигарро муроҷиати мо бо хатти ҷавоб медиҳем. Сипос. Аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад, ки Дар самти малакаву касб, донишандӯзӣ, касбомӯзӣ, забономӯзӣ, ки марказҳои хизматрасони мо ҳастанд, тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ шумо ҳам бо мо пайваст шавед, эълон диҳед, мардума соҳибмалакаву касб кунему баъд равон кунем ё дар ҳамин ҷо бо кор таъмин кунем. Ба ҳамаи шумо барои ҳамкориҳои судманд изҳори миннатдорӣ. Саодатманду сарбаланд бошед. Нафароне ки муҳлат вақт кифоягӣ накард, метавонед хаттӣ пешниҳод кунед, мо ба шумо ҷавоби худро мегардонем. Саодатманду сарбаланд бошед.